салом алейкум дӯстон. Ина дар гирди Каъба намози пешинро хондем, тавофи Каъба кардем ва Сафа Марва ҳам гузаштем 7 маротиба. ба тамошои анамин марказ омадем. ҳамин соати дар боло истода. поёнаш маркази тиҷоратӣ аст. дар омада як тамошо кунем. то асра тамошо кунем каме бо омада асро иншаллоҳ дар ҳамин гирди Каъба мехонем. ҳама анами деворҳое ки ҳастанд ҳама санги мрамори тоза, мармар тоза аз худаш бошад ё аз дигар давлат мегирад. ин ба мо номаълум. داخل انمون ساعتی بلنده که میبینیم همونجا هستیم. و گفت مردم 70 اتاژ است در بالا. حاضر ما در اشیانه якум қарор дорем. ин даромадгоҳ ин подвал будааст. ҳозир дар ошонаи якуми ҳамин бинои соати назди Каъба қарор дорем. тамошо дорем то намози аср.